дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино мавзӯи технологияҳои зеҳнӣ дар таҳсилот ва илми тиб, равишҳои инноватсионӣ бо иштироки намояндагони хориҷӣ, олимони ҷавон ва донишҷӯён таври васеъ натиҷагирӣ карда шуд. Зеро технологияҳои зеҳнӣ дар мушкилот ва муаммоҳои тиббие ки ҳаллу фасли он ҷиҳати ташхису муолиҷа ва пешгирӣ заруранд, нақши бештар дошта бошад. дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино қисми ифтитоҳии ҳамоиши илми амалии олимони ҷавон ва донишҷӯён технологияҳои зеҳнӣ дар таҳсилот ва илми тиб, равишҳои инноватсионӣ ба кори худ шурӯъ намуд. ҳадафи баргузории ҳамоиши илмӣ ба вуҷуд овардани шароити мусоиди баҳсу мунозираҳои созандаи илмӣ ба олимони ҷавону донишҷӯён ва фароҳам овардани имкониятҳои озод ҷиҳати барқарор намудани равобити дӯстӣ ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо пешрафтатарин муассисаҳои таълимиву табобатии хориҷии дуру наздик ва ворид намудани дастовардҳои тибби муосири ватанӣ ва хориҷӣ ба амалияи тиб мебошад. олимони ҷавон муҳаққиқон аз дохили кишвар ва аз давлатҳои ба мо дӯст ки дар инҷо ташриф овардаанд ҳам тариқи офлайн ва ҳам тариқи онлайн иштирок мекунанд ва натиҷаҳои кори худро, натиҷаҳои тадқиқотҳои илмии худро пешкаш мекунанд ва бисёр як саволу ҷавоб, бисёр як баҳсу мунозираи солим барои мубодилаи илм ва муолиҷа дар ин конфронсҳо ҳамасола яъне ки бароварда мешавад ва резолюсияе ки аз конфронсҳо ҳамасола бароварда мешавад дар пешрафти тандурустӣ ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи кишвар хизмат мекунад. таъсири ин ба донишҷӯён ва олимони ҷавон чунин таъсир мерасонад ки вақте ки донишҷӯ мебинад ки кори он қадр карда мешавад ва меҳнату заҳмати он муаррифӣ карда мешавад, дар ин ҷо барои беҳтарин баромад, беҳтарин маъруза дипломҳои дараҷаи 1-2 дода мешавад. ин албатта барои донишҷӯён таъсири мусбат мерасонад ва барои оянда рушд кардану талош кардани он заминаи мусоид фароҳам меоварад. дар ҳамоиш дастовардҳои олимони ҷавон ва донишҷӯёни кишвар ҳамтоҳои хориҷӣ ба доираи васеъи иштирокчиён пешниҳод гардида масоили таҳқиқоти фундаменталӣ ва амалӣ дар тиб, технологияи муосиру инноватсионӣ дар тибби назарӣ ва клиникӣ, татбиқи дастовардҳои навии илмӣ дар раванди таҳсилоти олияи тиббӣ мавриди баррасӣ ва баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. мавзӯъҳои маърузаҳои баррасигардида мухталиф буда ба дастовардҳо ва масоили ҳалталаби самтҳои гуногуни тиб аз ҷумла ҷарроҳияи калонсолону атфол, педиатрия, бемориҳои дарунӣ, ҷарроҳии дилу рагҳо, онкология, урология, стоматология, тибби оилавӣ, неврология, бемориҳои сироятӣ, бемориҳои пӯст ва узвҳои таносул, фанҳои назариявии тиббӣ, фарматсия ва фанҳои назариявии ғайритиббӣ бахшида шудаанд. инчунин 3 симпозиум дар бахшҳои онкология, беҳдошти муҳити зист ва технологияи инноватсионӣ дар травматология ва ортопедия доир гардиданд.